Руслан дар айни бозӣ ба куҷо рафт? Чаро ғайб зад? Кай Фирӯз кай ба ҷои худ, ба варақа бармегардад? Футболи хурд барои шумо танҳо бозист ё як тарзи зиндагӣ? Ҳоло ки ман ҷавонам. Акай Фирӯз, ман шоҳиди як бозии шумо шудам, ки ҳамон вақт ҳамчун оператор шуда съёмка мекардам. Дар ҳамон ҳолат бо Эфко бозӣ карда истода будем. Пуф круглый гуфти, доирашак и калон тарафе хоҳад меғел. Кадом бозингари рақиб хусусан барои шумо мушкилӣ пеш меорад? Як минут, стоп. Вот yiqiti diga. Салому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Кик Зона. Имрӯз мо дар меҳмонии яке аз дастаҳои ноҳияи Мастчоҳ, ки Ҷавонӣ ном дорад, қарор дорем. Имрӯз дар барнома иштирок мекунанд акай Диловар, мураббии дастаи Ҷавонӣ, акай Фирӯз, дарвозабон, Худойдод, ҳамлагар, Ҷамшед, капитан команда, Руслан бошад ҳамлагар, Алиризо ҳам ҳамлагар. Хуб, акай Диловар, шумо яъне мураббии ҳамин даста, ҳамин хел, чӣ гуна шумо ба ҳамин даста пайвастед? Хай, якумаш, салому алайкум ба ҳама, хуш омадед ба ноҳияи Мастчоҳ ва диёри манзарзебои мо. Раҳмат. Ин якун сабабаш ин буд, ки моҳо Фирӯз қатӣ, бачаҳо қатӣ, мо пашти ҳама мо як ҷо аҳд бозӣ мекардем, мегаштем, қатӣ як ҷое будем. Баъд аз ин ки ман сали гуфти вазми изофӣ гирифтам, баъд иҷа дига нашуд боз карда, баъд мана ба ҳайси мураббӣ интихоб кардам. Ҳама каса розигии ҳама тарафа қатӣ ва ҳисоби 4 сол мешавад, 3 сол, 3 сол буде, ман ҳисоби дар ҳамин даста мураббӣ шуд, кор кардам. Хуб, акай Фирӯз, бигӯяд, ки дастаи шумо кай ва чӣ гуна таъсис ёфтааст? Аввалан, салому алайкум ба ҳамаатон. Хуш омадед, меҳмонои азиз, ба ноҳияи Мастчоҳ. Раҳмати калон барои савол. Ростӣ, сабабҳое буд, ки ҳамин дастаи Ҷавонӣ ташкил шавад. Таъсис ёфтани даста аллакай 8 сол мешавад, ки даста таъсис ёфтааст. 2017 буд. Аз ҳамон ҷо аллакай дар ҳайати даста бисёр дигаргуниҳо шуданд, вале то ҳол даста на танҳо дар майдонҳои ноҳиявӣ, балки дар майдонҳои вилоятӣ ва инчунин дар майдонҳои байниҷумҳуриявӣ низ чандта мусобиқаву бозиҳои худро анҷом додааст. Ин чиз моҳҳои сентябри соли 2017 буд, таъсиси даста. Кӣ сабаби таъсиси ҳамин даста шуд, таъсисёбии ҳамин даста? Дар ҳамон солҳои 2017, ҳозир дастаҳо ҳар хел синну сол бозингаро дорад, ҳамон солҳо мо байни худ сол ба сол тақсим мешудем. Масалан, соли 1995 ба 2000-ум ҳама хел бозӣ мекардану ва байни ҳами мо, ки соли 95 будем, байни дастаҳомо камтар дар ақидау диду назаромо дигаргунию разногласия шуд, гӯям, ба гуфти русо, як разногласие ба вуҷуд омаду ҳамин чиз сабаб шуд, ки даста таъсис ёбад. Хуб, дар оғози ҳамин роҳ бо кадом мушкилиҳо шумо рӯбарӯ шудед? Хай, дар варзиш, ба фикри ман, ба ғайр аз мушкилии физикию стратегӣ дигар ягон мушкилие вуҷуд надорад. На аз ягон тараф ба мо ягон муқобилияту ягон мушкилие ташкил шудагӣ набуд. Хай, мо дӯстдорони футбол якҷо шуда, якдилона таъсис додем дастаро. Киҳо ба шумо кӯмак карданд дар ташкил кардани ҳамин даста? Бозингаро буданд. Акун чӣ хел кӯмак мешавад? Бо бозии худ, бо маҳорати худ кӯмак кардан. Бисёр бозингаро буданд. Афсӯс, дар ҳайати ҳозира танҳо аз Ҷавонии якум гӯем, танҳо ду нафар монданд. Яке аз онҳо ман ва дигаре Адҳам буд. Хуб, акай Фирӯз, гӯяд, ки сабаби таъсисёбии ҳамин даста чӣ буд, яъне чӣ ҳадаф доштед, ҳадафҳо? Ростӣ, мақсади ташкил додани Ҷавонӣ барои як бозӣ буд. Ҳадаф, мақсад. Барои ғалаба дар як бозии принсипиалӣ буд. Вале пас аз анҷоми он бозӣ, ки мо бо ҳисоби бузург ғалаба карда будем, хоҳиши бозингарон то рафт зиёдтар шуду рӯз ба рӯз бозиҳои навро ташкил кардан гирифтем. Бо ҳамин идома ёфту то ҳол «Ҷавонӣ» фаъолияти худро давом дорад. Хуб, чаро номи даста «Ҷавонӣ» интихоб шуд? Ин чӣ маъно дорад барои шумо? Механдетон некоз дар инҷа. Мо солҳои 95, 2017 мо сахт пирам набудем, 22 сола. Яъне ҳозир пир мея? Ака, гӯш кунед, ҳамунҷа ман ҳозир аз соли 2017 гап засодиам. Ҳамунҷа ки мо он қадар пир набудем, нав 22 сола, айни шукуфоӣ, бачаҳои аз худ мо ёш кати боз кардему ҳам дар рафти суҳбатошон пиро кити бозӣ мекунем гуфта гап задам. Бар қасди ҳамона «Ҷавонӣ» мондем номи командаро. Фаҳмо. Хуб, яъне шумо дар аввал дар ҳайати бозингар шуда бозӣ мекардед, ҳамин хел? Бале. Аввалин бозии расмии шумо кай ва дар куҷо буд? Аввалин бозии расмии ман, хато накунем, солаи 2016 ёки 15 дар ҳайати дастаи Мастчоҳ ва дар ҳайати дастаи Мастчоҳ ба дастаи Ашт бозӣ доштем дар хонаи худ, дар Мастчоҳ. Дар онҷа аз дақиқаи дуюм тайм даромада бозӣ кардам. Баъд аз он баъд дар ҳайати 90-50, 90-50 бо кормандони қасри фарҳанг бисёртар бозиҳамон бо ҳамоно мешавад. Дар кадом позитсия бозӣ кардед дар ҳамон вақт? Дар ҳамон вақт полузащита. Защита. Хуб, саволи навбатӣ ба сардори дастаи ҳамин «Ҷавонӣ», акаи Ҷамшед: муҳаббати шумо дар ҳамин футболи хурд чӣ хел пайдо шуд? Ассалому алайкум, раҳмат дуоятонба. Ин бозии хурд аввалаш дар майдони Федератсияи Россия шудагӣ буд ва ин ҳамон ҷанда бозӣ мекардем. Тоҷико, ӯзбеко, русо ҳамаш буданд. Аввал бозӣ муҳаббат ай ҳамон ҷа сар шуд. Яке ки ай вақте ки инҷо бозӣ мекардем, ай стадионҳои калон бозӣ мекардем, майда набуд. Акаи Ҷамшед, хуб, футболи хурд барои шумо танҳо бозист ё як тарзи зиндагӣ? И як бозӣ. Бозӣ ба Айни бозӣ, обычный бозӣ. Хуб, акаи Ҷамшед, ҳамин футболи хурд ба ҳаёти шахсии шумо чӣ таъсир расондааст? И муборизае ки дар майдон ай, и як дар оиларам ҳамин хел ай. Оила инаш дигару ини майдон дигар. Оила ба майдон як нест. Масалан, шумо оила хай всё равно вай всё равно дигару майдон ҳамеша вообще дигарай. И қатъи ёру рафиқон вообще дигарай. Чӣ чиз омӯхт ки, омӯзонд, ки дар зиндагии шумо ба кор омад дар ҳамин соҳаи футбол, футболи хурд? Хай, мубориза сари мақсад буд. Саволи навбатӣ ба Руслан. Руслан, бигӯед, ки аз ҳама душвортарин мусобиқаи шумо дар куҷо ва бо кадом команда буд? Дӯстони азиз, аз сабабе ки Руслан бо забони тоҷикӣ гап зада наметавонад, ба ӯ бо забони узбекӣ гап задан хело мувофиқ аст. Мо бо тарҷумон бо ӯ ҳамсӯҳбат мешавем. Avvalambor, assalomu alaykum. Men «Javoniga» kelganimda eng qiyin o'yin 1-8 finalda Six kabob bilan bo'lgan o'yin eng qiyin o'yinimiz bo'lgan. Хуб, ин одам мегӯянд, ки аз ҳама бозии душворе, ки ман дар ҳайати «Ҷавонӣ» гузарондам, ин муқобили дастаи Сихкабоби Мастчоҳ буд, ки дар он бозӣ хеле душвориро ман эҳсос кардам. Дар ҳамин мусобиқа ту 28 голро ба ҳадаф расондӣ. Ин натиҷа чӣ хел муяссар гашт ва унвони нишонзани беҳтаринро гирифтӣ? Руслан, ту чӣ хел, ягон почаз хел машқ мекунӣ, чӣ хел мекунӣ, ки 28 гол, ҳамон командатон 51 голро умуман ба ҳадаф расонд, не ки 28 голаш, 28 голро ту ба ҳадаф расондӣ? Boya aytib o'tdim, eng avvalo hammasi Xudodan и komandadagilarimiz yordam berdi bu narsalarga. Va men O'zbekistonda futbol komandalarida o'ynayman, trenirovkalar bo'ladi, unda qattiq-qattiq trenirovkalar bo'ladi. Metallurgda, hozirda Olimpikda o'ynayman. U yerda trenirovkalar, нагрузка lar yaxshi bo'ladi, shuning uchun oyoqlarim shunday. Чӣ хеле ки гуфтам, якум ҳамаш аз Худованд, дуюмаш бо ёрдами даста. Ва ман аз синни хурдсолӣ бо футбол машғул ҳастам. Дар бисёр дастаҳои бақуввати ҷумҳурии ҳамсоя, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, бозӣ мекунам. Барои мисол, дар дастаи «Металлурги» Бекобод ва дар дастаи ҳозир дар дастаи «Олимпики» Ташкент бозӣ мекунам. Дар он ҷо ин хел нагрузкаву ин хел машқу тамрин барои мо як норма шудааст. Аз ҳамин ҳисоб пойҳои ман бақувват ҳастанд ва ман дар оянда боз бисёртар гол мезанам. Хуб, фаҳмо, раҳмати калон. Саволи навбатӣ ба Алиризо: кадом дастаи рақиби худро пурқувват меҳисобӣ? Аввалан, салому алайкум. Дастаи пурқуввате, ки мо муқобили он бозӣ кардем, дастаи «Сихкабоб» буд. «Сихкабоби» Мастшоҳ. Ҳо. Фаҳмо. Оё ҳолате шудааст, ки пушаймон хӯрда бошед дар ҳамин футбол? Хайр, не. Ягон бор пушаймон нахӯрдед? Не. Яъне ягон бор ба ҳолатҳои сахт, сахт, сангини футбол рӯбарӯ нашудед? Не, рӯбарӯ шудам, аммо ин футбол аз хурдии ман ба маъқул буд. Футбол ҳавас доштам ва ҳамеша бозӣ кардам ва ҳеҷ вақт ноумед нашудам. Хуб, аз синни чандсолагиятон ба ҳамин футбол машғул шудед? Ман аз синни 7-солагӣ. Синни 7-солагӣ. Ба футболи хурд ё калон? Футболи калон. Хуб, Алиризо, дар команда кӣ шӯхтарин ва кӣ ҷиддитарин одам аст? Ҷиддӣ муаллим ҳастам ва шӯхтарин аз назари ман Худоидод. Худоидод. Ҳо. Хуб, саволи навбатӣ ба Худоидод: беҳтарин маслиҳате, ки аз мураббӣ гирифтаед, чиз буд? Аввалан, ассалому алайкум. Дар дохили бозӣ устод бисёртар таваҷҷӯҳ ба мухлисон ё ба одамони бегона назар накун гуфтани гуфтаниҳояшонро вай мекунам бисёр. Яъне ҳавасатро фақат дар бозӣ дор ва берун нигоҳ Бале. накун. Ҳавасамро фақат дар бозӣ дорам. Хуб, ҳамин орзуи бузурги шумо дар ҳамин футбол дар чист? Орзуи бузурги ман ба нишониҳои баланд расидан. Хуб, Худоидод, саволи навбатӣ ҳамин ки агар сардори команда набошад, кӣ командаро роҳбарӣ мекунад? Командаро ҳастанд одамоне, ки акои Фирӯз ҳаст, акои Диловар ҳаст, роҳбарии командаро ба уҳда мегиранд, уҳдадоранд, уҳдадор ҳастанд барои ҳамин команда. Яъне дар набудани сардори команда ино роҳбарӣ мекунанд? Бале. Хуб, фаҳмо, раҳмат барои ҷавоби хуб. Худоидод, аз синни чандсолагӣ ба ҳамин футбол шавқ бастӣ? Ман аз синни 14-солагӣ ба ҳамин футбол, стадион бисёр ҳамсинфон қити бозӣ мекардем. Аз ҳамон вақт то ҳозир ба ҳамин футбол шавқу шавқу ҳаваси бисёре завқи дорам. Футбол аст. Хуб, саволи навбатӣ ба акаи Фирӯз. Савол ҳамин ки ҳамин муноқишае, ки байни шумову дастаи детский больницаи шаҳри Хуҷанд сар зад, дар чӣ буд? Бисёриҳо ҳамин ҳолатро ҷавобаша фаҳмидан мехоҳад, чунки саволҳо ҳам бисёр шудааст дар ҳамин бора. Хайр, бед, ман ҷавобам ин хел ҷумлабандӣ кунам. Якумаш, дар варзиш бояд интизом дар дараҷаи аввал бошад, лекин мо ҳам хоми шир хӯрдаем ва ба ғайр аз Аллоҳ бехатогӣ инсон нест. Хатогие, ки дар ҳамон мусобиқот гузашта буд, хушбахтона ҳам дастаи ҷавонӣ ва ҳам беморхонаи кӯдаконаи шаҳри Хуҷанд паси сар гузоштем, дар ҳамон майдон гузоштем гӯем, чунки пас аз он бозӣ мо бо як бозии дигар ба анҷом расонидем. Дар сатҳи олӣ ва дӯстона гузашт бозии навбатимон, лекин сабаби асосие, ки он муноқиша сар зада буд, ин ҷароҳат бардоштани яке аз бозингарони ҷавони мо, Алиризо. Рости, Алиризо як одаме аст, ки мӯрчаро ҳам озор намедиҳад. Дар дохили майдон чӣ қадар ҳам бар муқобилаш сахт бозӣ ҳам накунанд, аҳамият намедиҳад ё ки ба сахтӣ сахтӣ ҷавоб диҳам гуфта, ин хеле ақл надорад. Ва мо дастаи ҷавонӣ чун як оила паси ҳамдигар, чун як Кӯҳ мебароем ва ягон кас дар ягон мушкилие фурояд, мо ҳамавақт дастгираш ҳастем. Дигар чиз хатогӣ буд. Дӯстӣ ҳамавақт бояд амон бошад. Яъне хатогӣ аз кӣ сар зад, ки то латтукӯби якдигар омада расид? Хатогӣ аз ҳарду даста буд, аз ҳам аз ҷониби беморхонаи кӯдакона буд ва ҳам аз ҷониби мо низ буд. Яъне ҳарду тараф. Бале, сари эҳсосоти баланд эҳсосоти худро мо зери назорат гирифта натонистем. Аввал суханҳои қабеҳ рафтанд, хайр, пас он задухӯрд шуд. Баъд аз ҳамин ҷанҷолҳое, ки байни шумо бо дастаи кӯдаконаи шаҳри Хуҷанд шуда гузашта буд, бо бозӣ кардем, мисол гӯем, мусобиқа кардем, чӣ хел гузашт? Ростӣ, дар ҳамон бозии аввало мо се бозӣ бо беморхонаи кӯдакона гузарондем. Бозии аввалинамон дар Хуҷандкап сезони сеюм буд, хато накунам, шуда гузашта буд. Мо дар давраи гурӯҳӣ ба ҳам вохӯрда будем. Дар он бозӣ беморхонаи кӯдакона бо ҳисоби 3-1 дастаи моро шикаст дода буд. Ва дар бозии дуюм, гарчанде ки беморхонаи кӯдакона ҳамчун фаворит ҳисоб мешуд, дар рафти бозӣ мо бо ҳисоби 4-1 бозиро бурида истода будем, вале афсӯс, аз беақлӣ, аз беаҳамиятии даста бозӣ ба анҷом нарасид. Ва пас аз он, рости гап, дар турнири охирони Истиқлолкап мо байни ҳам бозӣ кардем бо беморхонаи кӯдакона. Фикру ақидаи ҳар шахс ки дигар ҳаст, мо низ дар ин бора фикр карда будем, дар кадом атмосфера, дар кадом сатҳ мегузарад, оё боз ба зиддияту ба душманию ба кинагарӣ меравад ин чиз ё не. Вале хушбахтона ҳам дастаи беморхона, ҳам дастаи ҷавонӣ профессионализм нишон доданд. Гарчанде ки мо дар мусобиқоти любительский иштирок мекунем, вале ҳамчун профессионал ҳар як бозингар худро муаррифӣ карда, дар сатҳи беҳтарин, дар сатҳи дӯстӣ, рафоқат бозиро ба анҷом додем. Дӯстони азиз, яке аз мухлисони дастаи ҷавонии Мастшоҳ ҳунари сарояндагиам доранд ва бо худ асбобшон овардагӣ, яъне гитара. Мехоҳем як суруди онро пешкаши шумо карда бошем. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонист. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонист. Ман руди навбаҳорон, пуроби барфу борон, пуроби чашмасорон, пуроби обшорон. Ман руди навбаҳорон, пуроби барфу борон, пуроби чашмасорон, пуроби обшорон. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонист. Ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист. Ҳар ҷо ки по гузорам, он ҷо пур аз ҷавонист. Хуб, акай Диловар, савол навбатӣ ба шумо: аз ҳама дастаҳои Беҳтарин ё сахт дар ҳамин ноҳияи Мастчоҳ кадом дастаҳо ҳастанд? Аввалаш, Худованд сахту, дуюмаш ин ки сахтҳо бисёранд. Ако ҳамаша номбар гирифта намешавад, не ки ҳастанд дар байни онҳо, ба монанди Фирдавсӣ, Сихкабоб, Янгиобод, ҳайҷанда ҳозир Валиони Мастчоҳ, ин нав таъсис шуда, Барқ ва дигарон. Яке номошон гирем, агар як соат дар кор ки номи ҳама командаро гирем. Хуб, акай Диловар, ба фикри шумо футбол ба одам чиро меомӯзад? Ба фикри ман, ин футбол хеле чизро меомӯзад, ба монанди бисёре аз бачаҳоро аз роҳҳои бад мегардонад. Баъд аз он аҳди якдигарро мефаҳмонад. Ин як даста, ин як оила ҳисоб мешавад, як даста, як оила ҳисоб мешавад ва аҳди якдигарро ва бисёр аз роҳҳои бад гардондани бачаҳо ба ҳисоб меравад. Хуб, акай Диловар, чӣ шуморо водор кард, ки мураббии ҳамин дастаи ҷавонии Мастчоҳ шавед? Ман ба ин савол пеш аз инам ҷавоб гуфтаам ва бозам ҷавоб мегӯям. Ин ба камтар Не, дар ин пеш шумо ҳамчун бозингари дастаи ҳамин дастаи ҷавонӣ будед, намехел? Бале. Акнун шумо саволи навбатӣ ҳамин ки шуморо чӣ водор кард, ки мураббии ҳамин даста шавед? Гуфтам ку, баъд ҳамин маро водор кард, ки каме тамбалӣ ҳисобе, ки мақсад аҳади баъд вазни зиёд шуд, барои ҳамин дигар давидан қувва намонд. Хай, якум байни ҳафтан ду бор байни ҳамсинфҳо як як бозӣ карсодем, сале бо обратно ба ҷои худ баргаштам. Яъне оянда умед аст, ки боз Бале, ба бале. майдон баргардед? Бале. Хуб, раҳмат. Саволи навбатӣ ба Алиризо: аз ҳама лаҳзаҳои хандаовар, яъне кадом лаҳзаҳо буданд дар ҳамин мусобиқае, ки шумо иштирок кардед дар ҳамин футболҳо? Дар рафти бозии финалӣ буд, ки Доха футболкаи акои Ҷамшеда кашиданд ва аммо акои Ҷамшед барои худ идома доданд ва пас аз он пирони худро кашида хостанд ба Доха тиҳанд. Дар ҳамон ҳолат? Дар ҳамон ҳолат буд, туҳфа карданӣ шуданд. Хуб, Алиризо, ба фикри шумо роҳбари даста бояд чӣ хислатҳо дошта бошад? Рости гап, роҳбари дастаи мо ҳамаи хислатҳои хубро дорад, ҳама шароитро барои даста фароҳам кардагӣ. Мо дар як ҳафта се бор тамрин анҷом медодем ва ҳамаи шароит дар беҳтарин сатҳ буд, ҳам мураббӣ, ҳам тӯб, форма ва ҳамаи шароит, ягон камбудӣ надоштем. Хуб, саволи навбатӣ ба Худойдод: чӣ тавр худро пас аз шикаст хӯрдан рӯҳан барқарор мекунед? Зиндагӣ ҳам бурд дорад, ҳам бохт дорад. Тамринҳоро зудтар, тезтар давом медиҳем. Худо хоҳад, ҳамаш аз пеш аст. Хуб, саволи навбатӣ: дар вақти бозӣ шуморо бештар чӣ ба ғазаб меорад, хатоии худ ё ноадолатии довар? Дар вақти бозӣ бисёртар доварҳо ноадолатиро бисёр мекунанд, барои хотири ҳамин Яъне доварҳо. Бале, психически ҳам хел асабонӣ мешавем. Хуб, мегузарем саволи умумӣ аз рубрикаи подписчикҳо. Саволи якум ба Руслан. Савол ҳамин ки Руслан дар айни бозӣ ба куҷо рафт, чаро ғайб зад? Kelolmasligimni sababi, O'zbekistonda professional kontragim bor, komandam bor. Bu yerda тренировка, o'yinlar bilan band bo'lib kelolmayapman. Agar o'yinlardan, тренировка lardan bo'shagan vaqtim o'yinlarga kelaman, albatta. Ҷавоби ин савол чунин аст, ки ман аз ҳисобе ки дар футболи профессионалӣ дар Ӯзбекистон бозӣ мекунам, созишнома ба ман рухсат намедиҳад, ки омада дар мусобиқоти любительскии Тоҷикистон дар дастаи ҷавонӣ бозӣ кунам. Аз ҳамин сабаб, агар вақт шаваду ҷо шаваду аз дастаҳои Ӯзбекистон иҷозатнома гираму оям, ҳатман дар ҳайати даста боз бозӣ хоҳам. Яъне ҳолате шавад, ки боз ба ҳамин дастаҳои Тоҷикистон баргардад, амихел? Агар рафту дар ҳамин дастаҳо, яке аз дастаҳои ҳамин шаҳр ба ин генерари калон пешниҳод кунанд, ба он даста меравад ё ки ба дастаи худи ҷавонӣ боз бармегардад? Pulni tanlash endi Javoniyda ancha odamlar bilan tanishdim, ancha komandalar, o'zimizni komandamiz Javoniyni tanlayman. Chunki Javoniyga o'rganib qoldim ancha, muxlislariga, komandalariga. Пули калон ҳам ваъда диҳанд, ман дастаи худ Ҷавониро интихоб мекунам. Сабабаш дар он аст, ки чунки ман бо ин даста хеле одат кардам, бо ҳамдастагонам, бо мухлисонаш хеле одат кардам ва рӯҳияи ин даста, рӯҳияи мухлисон, дастгирии мухлисону дастгирии ҳамдастагон, рости гап, маро намемонад, ки дигар тимро интихоб кунам. Аз ҳамин ҳисоб байни пулу даста ман дастаро интихоб мекунам. Яъне боз дастаи Ҷавониро интихоб мекунед? Бале. Ягон бор ҳамин дастаи шумо барои ош бозӣ кардааст? Мо, рости гап, ёру рафиқон бисёр сари дастархон мешинем. Баъд вақте ки баҳси беҳтарин дастаи ҳамин маҳалли мо гӯем баҳс мешаваду, ҳангоми баҳс барои як шавқи бозиро зиёд кардан пешниҳоди бо ош бозӣ кардан ҳам мешавад. Барои ҳамин вақте ки чунин пешниҳод ба миён меояд, рости гап, мақсади ҳар як даста танҳо ба пеш аст. Барои ягон даста, ба фикрам, ҳатто фикри рад карданро надорад. Албатта, чунин бозиҳо буданд, ҳастанд ва дар оянда ҳам ташкил мешаванд. Хуб, яке аз обуначиҳо мегӯяд, ки акай Фирӯз кай ба ҷои худ, ба вратарь бармегардад? Бовар кунед, ҳамин саволро менам Меробӣ додагия, дарвозабони дастаи Эфко. бале бале Бале, ман ҳам аз ноилоҷӣ, рости гап, муддате буд, ки дар даста ҳамчун дарвозабон бозӣ мекардам, вале айни ҳол мо як бриллиант ёфтагием. Мо, рости гап, як набор эълон карда будем барои даста, барои дар ҳамин майдонҳои вилоятӣ бозӣ кардан. Ҳангоми набор се ё чор нафар бозингарро мо интихоб карда будем, бозингарони ҷавонанд. Аз байни он се нафар яктоашон дарвозабон. Айни ҳол ҳамин ду ё се турнири охир дар ҳайати мо бозӣ кард Субҳон. Бовар кунед, девори Бухоро ин хел сахт намедорад. Бовар кунед, як, как русские говорят, вратарь — это пол команды. Ҷамшед, ки муҳофизати муҳофизатгари беҳтарини мо ҳаст, аз Ҷамшедам гузаран, хотири ман ҷамъае, ки Субҳон ҳай гуфта. Барои ҳамин ҳоло ки Субҳон ҳаст, ба мо истеъфо дода шуд. Яъне сабаби аз вратарь, яъне дарвозабон баромадани шумо ҳамин? Бале, ҳамин чиз аст. Дӯстони азиз, хуб, акай Фирӯз, агар ду нафарро трансфер мекардед, он кӣ мебошад? Ман дар саволи шумо ду ҷавоб медиҳам. Якумаш, агар аз дастаи худ трансфер карданӣ шавем, чандто чанд бозингари ҷавон ҳаст, агар ки ба онҳо як шароити хубе, ки барои пешрафти ин бозингарҳои мо бошад, пешниҳод намоянд, инҳо ҳам яке Алиризо ва дигаре, хеле ки ҳозир гуфтам, дарвозабонмон Субҳон. Барои он ки дар сатҳи профессионалӣ агар онҳо бозӣ кунанд, ман 100%-а комилан боварӣ дорам, ки яке аз бозингарони на танҳо маҳаллӣ, балки сатҳи ҷумҳурӣ ҳам онҳо мешаванд. Ва агар ки аз дигар даста ба дастаи мо трансфер кардан бошад, то дар ин ҷо мо, рости гап, кӯшиш дар он дорем, ки аз байни ҷавонони худи Мастчоҳ бозингар тарбия кунем. Айни ҳол дусе академияҳо кушода шудааст дар худи Мастчоҳ, ки бо ҷавонҳо, бо наврасон кор карда истодаанд. Ва рости гап, аз дигар дастаҳо мо трансфер карданӣ нестем, такяи худро ба ҷавонони худи Мастчоҳ мекунем. Умедворем, ки бозингарони боистеъдод пайдо мешаванд. Савол навбатӣ ба акай Диловар. Як вақт Абдулло, яке аз бозингарони ҳамин любительский буд, аз Африко буд, ба фикрам, ба дастаи шумо омада, якчанд вақт бозӣ кард. Ҳамон дар куҷост, чаро рафт? Ин саволтон саволи хеле, ба фикри ман, хеле саволи вазин аст. Вай яке аз мухлисои ашаддии мо буд. Мо бозии финалӣ гузаронда будем ҳамунҷанда, бозии финаланда вай полный тарафи мо мухлисӣ карда буд. Баъди ҳамон бозӣ омада, қатъи ҳама бачаҳо салому алейк вай карду, баъд хост, ки ҳамунҷанда ман мехоҳам, ки боям кани шумо қатъи ҳамроҳи шумоҳо бозӣ кунам. Баъд мо пешниҳод рад накардем, қабул кардем. Омадан, бозӣ кардем. Хато накунам, қариб як моҳ зиёд бозиҳо гузарондем ҳамроҳи Абдулло. Баъд вая хеле семейный проблема буд, чизе буд, ки мебуравам, гуфт, Дубай. Ба ҳамин дигар ӯро надидем. Хуб, як бозингар ба номи Ҳикмат доштем. Барои чӣ ба дастаи Сихкабоби Мастчоҳ пайваст? Ин саволам хеле саволи душвор. Шуморам кофта кофта саволои душвор фақат ба ман медиҳед. Савол. Ака, ин савол саволи қивая неу, не ки инҷанда вақте ки аз хонавода фармон шуд, ба фикрам, чени бачаҳои мо гӯем, ҳисоби ин оила оилаи худро интихоб кард, ки хоста падараш, ки дар командаи акаош бозӣ кунаду наравад ҷавонӣ, гуфта. Барои ҳамин дигар ки ин чизам дар ягон чи гуфтанам намешавад, ки вай хост худаш команда, семейный команда, унҷанда Сихкабоб семейный команда ташкил кардага. Барои ҳамин Сихкабоб рафта бозӣ кард. Сихкабоб. Хуб, фаҳмо. Ака Диловар, баъд аз шикаст хӯрдан кӣ айбро ба сари дарвозабон мезанад? Аку, ба фикри ман, ҳеҷ ки накунад, худам аввал мегуфтаму, айб ба хатогии дарвозабон шуд гуфта. Лекин инҷанда на хатогии дарвозабон, на хатогии як каси дигар. Ин футбол аст, туф круглый гуфти, доирашакл, ин калом тарафе хоҳад меғелад. Аку, ин чизанда ягон каса гунаҳгор карданам намешавад. Дар ҳамин ҳолат ӯро вратарь мегӯяд ё ки тамошобин? Аку, ба гуфти бачаҳо, ки бот мегӯем. Бот. Бот мегӯянд, не ки инҷанда хатогӣ ҳеҷ ки гуфта намешавад. Саволи навбатӣ ба Худойдод: барои кадом хислат, барои чӣ ту аз даста миннатдор ҳастӣ? Аввалин боре, ки ман ба дастаи ҷавонӣ омада будам, аз ҳайати захиравӣ бозиро оғоз намуда будам. Баъд оста оста ба ҳайати асосӣ бозиро идома додам ва ҳоло ҳам идома медиҳам. Хуб, лаҳзае буд, ки шумо ба худ гуфтед, ки ба ин даста фахр кардед? Бале, лаҳзаҳо бисёр буданд, лаҳзае ки дар Дар финал кадом ҳолатҳо? Дар финал бозиҳое, ки байни Оила ТВ бозӣ кардем, аз он ҷо боз ҳам бештар фахри даста шумо ба ман зиёд. Фахраш зиёдтар буд. Фаҳмо. Савол навбатӣ ба Алиризо: кадом бозингари рақиб хусусан барои шумо мушкилӣ пеш меорад? Сахттарин рақибе, ки бо он бозӣ карда будам, Ҳикмат буд аз дастаи Сихкабоб. Он хеле хуб бозӣ мекард ва дар бозӣ намемонд, ки ман роҳат бозӣ кунам. Наздик бозӣ мекард ба ман. Хуб, Алиризо, чӣ андарманд шуд: рӯҳбаландӣ, тарзи бозӣ ва ё интизом? Аҳли бозингарон, якдилии бозингарон, ҳама якдигарро хуб мефаҳманд, ҳамеша пушти якдигар меистанд ва якдигарро дастгирӣ мекунанд. Хуб, фаҳмо. Руслан, кадом мавқеъ, яъне позитсия, дар футболи хурд барои шумо душвор аст ва чаро? Mini futbolda men o'ynolmaydigan joyim faqat вратарь. Вратарь da turolmayman faqat, bo'ldi. Qolgan hamma pozitsiyada o'ynay olaman. Дар футбол ба ғайри позитсияи дарвозабон дигар ҳамаи позитсияҳо барои ман қулай аст ва дар ҳама дилхоҳ намуд позитсия бозӣ карда метавонам, ба ғайр аз дарвозабонӣ. Дарвозабонӣ умуман наметавонам. Яъне ба ғайр аз вратарь дигар тамоми позитсияҳо бозӣ карда метавонед? Pozitsiyada o'ynay olaman bemalol. Хуб, Руслан, шумо ба мухлисони худ чӣ гуфтаниҳо доред? Javoniy muxlislariga rahmat aytmoqchiman. Shuncha meni qo'llab-quvvatladi. Yaxshi muomalada bo'lishdi. Komandaga yaxshi qabul qilishdi. Ancha qo'llab-quvvatladi. O'yinlarda yaxshi o'ynashligim muxlislarni qo'llab-quvvatlashligidan bo'ldi. Ularga rahmat aytmoqchiman hammasiga. Ба мухлисони худ ва ба мухлисони дастаи ҷавонон гуфтаниам, ки ҳазор раҳмати калон, ки маро нағз қабул карданд ба даста ва маро мухлисӣ мекунанд ва дар як муҳите, ки ман худро бегона ҳис мекардам, ҳозир худро бегона ҳис намекунам. Раҳмати калон ба мухлисони ҷавонӣ ва ба дастаи ҷавонӣ. Саволи навбатӣ ба акаи Фирӯз. Лаҳзае буд, ки шумо ба худ гуфтед, ки ман ба ин ҳайат фахр мекунам? Албатта, вақте ки даста чунин сарҷамъ ва якдилона сӯи мақсади худ кӯшиш мекунад, ин ҳамавақт боиси фахр аст. Ва ҳамчунин ман аз он шахсоне, ки берун аз майдон моро дастгирӣ мекунанд, мухлисонамон, аз онҳо низ фахри беандоза дорам. Акаи Фирӯз, кӣ дар ҳайати асосӣ ва кӣ дар ҳайати захиравӣ бозиро оғоз карданашро шумо дар чӣ хел муайян мекунед? Якумаш, тайёрии физикии ҳар як бозингар роли асосиро бозӣ мекунад, чун тани одам гарм ҳаст ва бедард намешавад. Рӯзе мешавад, ки яке аз бозингар бемор мешавад ё худро бад ҳис мекунад. Аз ҳамон саломатии ҳар як бозингар дида, состави асосии ҳайат муайян карда мешавад. Хуб, шумо барои командаи худатон чӣ гуфтаниҳо доред? Пеш аз ҳама ба ҳайати даста миннатдории хешро баён мекунам, ки дар ҳар як бозӣ қувваи худро ба пуррагӣ сарф карда, сӯи ғалаба кӯшиш мекунанд, ва ба он шахсоне, ки аз берун ба мо финансово поддержка мекунанд, кӯмак мерасонанд, ба онҳо низ миннатдории хешро мерасонам, чун дар ҳар як мусобиқоте, ки мо дар вилоят, дар шаҳри Хуҷанд, дар мусобиқаҳои вилоятие, ки мо дар шаҳри Хуҷанд ба анҷом мерасонем, як хароҷоти муайяне ба миён меояд, ки ҳам ҳайати даста ва ҳам мухлисон дар пӯшонидани ин хароҷоти мо кӯмаки зиёд мерасонанд. Хуб, саволи навбатӣ ба акаи Диловар. Шумо бо ҳамин команда дар оянда чӣ мақсадҳоро пеш гузоштед? Мо дар оянда мақсадҳои бисёре гузоштаем, на балки дар вилоят, балки дар ҷумҳурӣ ва берун аз Тоҷикистон, ба ҳамсоя давлатҳо Ӯзбекистон, Қирғизистон бозиҳои дӯстона ё ин ки ягон мусобиқаҳои байналмилалӣ ҳаракат карда, иштирок карданро дорем, мақсади иштирок карданро дорем. Хуб, шумо чӣ гуфтанӣ доред барои мухлисоне, ки бо шумо дар пастӣ баландии мусобиқаҳо бо шумо ҳастанд? Хай, ин команда ҳисобе бемухлис тасаввур карда намешавад. Мухлис ин яке аз узви асосии даста ҳисоб мешавад. Как ҳисобе ки одамо мегӯянд, ки 11 бозингар бошед, 12-ҳамат мухлисо ҳастанд. 12-ҳам бозингар ҳисобе ки бозингари захиравӣ ҳисоби мухлисо ҳастанд. Аку ман ба мухлисо гуфтаниам, ки ҳазорон, ака, ҳазорон камеам кунад, ки ҳамин ҳазорон, ду ҳазорон, ки раҳмат, ки то ҳамин вақт бо дальнейший ояндарам бо мо ҳамроҳ ҳастанд ва дастаи моро дастгирӣ мекунанд. Акаи Фирӯз, ман шоҳиди як бозии шумо шудам, ки ҳамон вақт ҳамчун оператор шуда бозӣ съёмка мекардам. Дар ҳамон ҳолат бо Эфко бозӣ карда истода будем. Ҳамон момент шуда, чӣ хеле ки шумо ҳамон вратарь да пеши вратарь дағал дида, он момент уже 100% гол буд, голам шуду, аммо довар ҳисоб накард. Не ки ман аз камера шахсан худам дидам, ки шумо худатонро реально партофте рӯи заминда. Эфко вообще наздикӣ кардагӣ нест, шумо даже расидагӣ мӯ бурен расидагӣ нест ҳамун дар ҳамун лаҳза. Охи, системаи VAR харида будем э. Дӯстони азиз, инак боз як лаҳзаи мусиқӣ пешкаши шумо мекунем, боз подкасти худро идома медиҳем. Олучара хам кардам, қадим нарасид. Олучара хам кардам, қадм нарасид. Бар духтари мастшоҳӣ зӯрам нарасид, бар духтари мастшоҳӣ зӯрам нарасид. Ин духтараки мастшоҳ шоҳи балхай, ин духтараки мастшоҳ шоҳи балхай. Аввалда ширинаю, охир талхай, аввалда ширинаю, охир талхай. О, чу майда, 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 о, чу майда, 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 майда. Дилдор наранҷад, гулшан аз ту меранҷад, дилдор наранҷад, гулшан аз ту меранҷад. Эй модари ҷон, чаро калонам кардӣ? Эй модари ҷон, чаро калонам кардӣ? Ширам додию зи қасди ҷонам кардӣ, ширам додию зи қасди ҷонам кардӣ. Ширам ту маде, зи қасди ҷонам ту макун, ширам ту маде, зи қасди ҷонам ту макун. Овора ба шаҳри мардумонам ту макун, овора ба шаҳри мардумонам ту макун. О, чу майда, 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 о, чу майда, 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 майда. Дилдор наранҷад, гулшан аз ту меранҷад, дилдор наранҷад, гулшан аз ту меранҷад. Не ки росташа гӯем, дар дохили майдон, чӣ хеле русо мегӯянд, на войне все средства хороши. Дар футболи профессионалӣ аман чӣ Неймара гирем, чӣ Роналду, чӣ Месси, ҷош мешавад, ки барои ғалабаи дастаи худ ҳама корро мекунад. Қодирӣ ба ҳама Симуляция кор. мекунад. Хай, момент буд, бояд аз момент истифода бурд. Фаҳмо. Хуб, дӯстони азиз, бо ҳамин подкасти мо бо дастаи ҷавонии Мастшоҳ ба охир расид. Раҳмат барои тамошоатон. Подписаться кунед ва дар зери коммент нависед, ки боз бо кадом даста подкаст тайёр кунем. Раҳмат ба ҳаматон. Тоҷикистон ба пеш, Мастчоҳ ба пеш, ҷавонӣ ба пеш.